салому арзи адаб хидмати дӯстони гиромӣ ба канали Кулчақанд хуш омадед. Ҳар ҷои дунё ки ҳастед, сиҳату саломат, дур аз газанди рӯзгор ва либоси иззату офият бар тан дошта бошед. дӯстони гиромии ман, мехоҳам ба ду суоле ки хеле зиёд равон кардед, тариқи ҳамин видеопаём ба шумо посух гӯям. дӯстони азизи ман, якум суол ин аст ки чаро сафҳаи инстаграмии шумо баста аст, чаро кор намекунад? Сафҳаи инстаграмии ман қаблан пеш аз таътил баромадан ман дар ин бора навишта будам. Шояд надидед, шояд диққат накардед, вале навишта будам ки дар давраи таътил сафҳаи инстаграмии ман муваққатан баста мешавад. Сабабаш он аст ки дӯстоне ки дар инстаграм бо ман ҳастанд хуб медонанд ки дафъаҳое ки гузашта ман таътил мегирифтам, баъди 2-3 моҳе ки сафҳа бефаъолият меистад, инстаграм онро таври автоматӣ ба тинебой банд мепардохт. ва баъди аз таътил баргаштан ман хеле азоб мекашидам, чунки на директ кор мекард, на хэштегҳо кушода мешуданд ва ман тамоман то чанд вақт ҳама ин корҳоро барқарор мекардам. Барои ҳамин ба ман тавсия доданд ки дар замоне ки фаъол нестӣ, дар замони таътил хуб аст ки муваққатан онро бубандӣ. Барои ҳамин он муваққатан баста шудааст. дӯстони азиз, барои саволи дигаре кай таътил тамом мешавад, намедонам. дӯстони азизам, сабабаш он аст ки аввалан чиқаре ки пушти тиреза мебинед, замони хазонрез аст. кори ҳавлӣ ин рӯзо бе ин ҳам зиёд аст. касе ки ҳавлӣ дорад маро мефаҳмад. аз ҷониби дигар ин аст ки кори хонаву рӯзгор рӯзо кӯтоҳ шудаанд ва имкони блог бурдан қариб ки намерасад, вақт намерасад. аз тарафи дигар бисёр мехоҳам, ҳозир бисёр сахт ҷаҳду кӯшиш дорам ки ҳамин китобе ки бо номи марҳами дил дорам, китоби равоншиносӣ аст, ҳамин китобро мехоҳам ки кашол медодам, чун вақт намерасид, ҳоло ин менависам, ҳоло ҳамин хел бинед ки рӯз гузашта истодааст, умр гузашта истодааст. барои ҳамин дар ҳамин шабҳое ки зимистон дароз асту вақти мутолиа ҳаст, зимистон худаш вақти мутолиаи китобҳо аст, бисёр китобҳои ҷамъоварӣ кардам ки онҳоро ҳам хондан мехоҳам ва ҳам пурра китоби ҳамин худо насиб кунад китоби марҳами дилро ба итмом расонидан мехоҳам. ва дар баробари ин боз ба ман гуфтанд ки шакли электронии Кулчақандро тайёр кунам. барои ҳамин ҳозир ман болои ана ҳамин ду чиз кор карда истодам ва рости гап барои пеш бурдани блог тамоман вақтам намерасад ва кай аз таътил бармегардам ҳеҷ кас гуфта наметавонам. агар имкон шавад, худо насиб кунад, корҳоям сабуктар шавад, худо насиб кунад, боз дар хидмати шумо мешавам. ва ҳоли ҳозир дар ютуб ҳамаи видеоҳои ман ҳаст ва медонед ки баръакс дар ютуб видеоҳои пурра ҳаст ва дар зери ҳар як видео дастур боз навишта шудааст. ҳам дар бисёраш ҳам ба русӣ, ҳам ба форсӣ навишта шудааст. барои ҳамин дӯстони азиз, ҳамаи дастурҳо дар ихтиёри шумо ҳаст. мисли пештара пазед, барои азизони худатон омода кунед. ва агар ягон саволҳои дигар бошад, дар зери видео нависед, дар коммент нависед, ман худо насиб кунад шояд ба тариқи ҳамин гуна видеопаёмҳо ба шумо посух мегардонам. ва худо насиб кунад боз ба дидори ҳам бирасем. худоҳофиз дӯстони азизам, то дидор ва бо эҳтиром Кулчақанди шумо. то дидор дӯстон.